Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 1 январи 2025, дӯсто. Имрӯза рубли русӣ баробар аст ба 110 сомон дар перевод картаи бонки Эсхата. Имрӯза мо қарор дорем дар назди молбозори Нуроншоҳи минтақаи якум участка. Баҳри шумо нарху навои имрӯзаи бозорро барои шумо як-як дида мегузарем, ки бибинем ин молҳо, моли гӯсфанд ва гову ғуноҷӣ, намедонам, дигар намуди чорвоҳоро, дӯсто, барои шумо як-як навор мекунам, нархошон, то ин ки аниқ кунам. Ха, аввалин навори мо аз ҳамин ду сар гӯсфанди туғлӣ хурдакак сар мешавад. Ино чанди сав доштанаку? Ҳардуш 2100 сомон, дӯсто, савдо шудааст. Ха, худтон аллакай баҳои бозорро фаҳмида аз ҳамин дута туғлича. Бачаҳои Екатеринбург, чӣ фурӯх соде? Хурмо. Хурмои тар, дӯстон. Мана, касе хурмохар бошад, барои зобу намедонам, ринд неста, я? Не, не. Нағз. Килош чанд сом буда ина? 8 сомон. Худо тиҳад, бисёра боем, кас суроғ равад. Рақами телефонтон чанд? Телефоншон сӯхтагӣ будааст, экранаш, аз ҳамон ҳисоб рақам надодам, дӯстон. Инҷа кунҷора аст, кунҷори ҳамин район, ба фикрам, 5 сомонӣ бошад дар кор, а? Қая баъдан бо омда навор мегирем, дӯсто, барои шумо. Хайр, рафтем, мерем, мебинем, ки бозорана чӣ гапу кор бошад. Гам нест. Мана, кашки масчои кӯҳӣ аз худи кам худгифи офтобрӯй, дӯсто. Мана, келош 5 сомонӣ шудааст, доставкаам аст. Мана, якта либеро пур аз ҳамин хел картошкои якачини хушмазза. Рақами телефонтон чанда, ён кас занг занад? 92 768 33 25. Метавонед, дӯсто, занг занед, дари хонатон сомониёми, зарафшоми, хо ҳоҷи Амир бошад, якта якта линга мепартон, дӯсто. Дер накунед, доставкаш дарунаш ба 5 сомон будаст килош. Не, 22 кардана, 24, 2400, 2200, дӯсто. Мана, имрӯз рубли русӣ баробар аст ба 110 сомонӣ дар перевод картаи бонки Эсхата. Ака, истилло ин чанд шир? Се сесад. Қушқора, буғуз, қисир 3300 сомон мегӯн. Она солиқи қисир будааст. من 3000 گفتم، سه سه سیصد. Мана, мошалло, қушқори беҳтарин дар дарни бозор. Сулқуршан карда, қисирам чиза ку. Қушқор савдо шуд. Ассалому алайкум. Бинед, чӣ шу мага савдо шуд? Чӣ савдо? Гуфти яко буғузгун харам ё қисир. Шумо Чанд шу кардам? 6500 ҳардуш андар як дигар 6500. Хубе, созед, инҷе? Акои Баҳриддин, кадомаш ин шумои буқо? Чандаш карам? 11 000 сомонӣ. Дӯсто, бачаи чёрный пёстро 11 000 сомониш кардиан, надодиан, дӯсто. Мана ин одамзан будааст. 11 000 бу надодиан. Чӣ савдо шистода дар инҷа? Он чера? Эй, нара? Мода. Ваяш на. Амин нарх касидана? 6 000. Ваяш 5.5 нараша. Чанд моҳа бошад? 4 моҳ, 5 моҳа? 6 000. 10 500 сомонӣ карсодия. Навакак 10 500 сар шуд. 10 500 бинадостодия, дӯсто, саршавии савдо. Ако пуштон вайрон нашавад, ҳамин пушти гов да хуфтоту шакистода. Сензаш кард. 11 000 сомонӣ карсадан, дӯсто. И чанд моҳа? Ҳа, яксола харид фурӯше? Чанд гов доред? Ангус сир будааст, 18 500 сомониш картоҷан росода. Ҳамин раз мерам, дути дигарам. Телефон чанд? Баша мефурӯшам, ҳамин. Чанд пулаш кардам? Ин 18.5. 18 500-аш кара надосода. 6600 сомонӣ кардем, моҷина надосодиам. Бу намедонам, ки чандмашон чанд қадар бошад. Чанд панҷи мода я 5500 сомонӣ. 5500. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Сомона буқачара 37 000 сомонӣ кардиян, надосода, дӯсто. Ин ки, ин шумо ҳа? Шумо харид фурӯша я ину мепоед? Фоида мешавад. Ин чӣ хел фоида дам, хел калонаш кардин? Режимаш чӣ хел ина? Режими хурдаш. Телефон ту чанда буд дорадам хел буқа? 834 29 74. Ана, дӯстон, метавонед занг зад, агар дар бозориш ки зур нарта, шумо через телефон мехаред. Бараш кишида чанд кила? Тақрибан қариба 800 кило буда, дӯстон. Почти 200 кам 1 тон. Нав овардан ё савдо шудага? Ҳачи бобо, ин нав оварда ё савдо шуд? 23 000, 23 000 сомонӣ карда. Я аз Зафаробод ума ё дар ҳаминҷа? Моли Туркола. Боқаша 23 500 сомонӣ, чёрный пугар сементал, 23 500. Чанд? 18 гарам. 18 000 сомонӣ кард. Торике, албатта, инҷа свет дарам мемонад. Бачаи Красноярск. О, бачаи Красноярск. Бачаи Красноярск. Соҳибаша неёфтем, лекин каломе гуфт, ки 21 500 сомонӣ савдо шуда. Телефон дроз нашуд. Ба дроз. Бу калдаш кунед. О. Чанд пул шуд буда? 22 000. Маъруф. Инсо 14 000 сомониш карсада надосада. 14 000 надосада. Мегум чи хайраш. 20 000-аш карсодиан, дӯсто, мона. Боқар 20 000 карсодиан, не ки соҳиба наметиҳад. 20 000 зиёдтар меояд. Кам не, дӯсто. Албатта, инҷо торик аст, ҳамон ҳисоб каме навори мо хира меояд дар таги ҳамин навес. Агар берун навор кунем, берун хушрӯтар аст, дӯсто. Дар бозор каме гову мол камтар нисбати рӯзои пешина. Чӣ хеле ки мебинед, бозор на ҳам гову молаш кам, ҳам мардумам кам, дӯстон. Қисирна чандаш кардям? Нара. Масалан, хел пеш инҷа ҳаво то. Так. Вой, маъруф, хуҷи кудум такун такун карсаде? Чанд? Қисира? Чандаш кара? 16 000 сомонӣ карсиан хуноҷини қисир, дӯстонмона. Ини чанд карда бошанд? Кадом савдош садако? Чанд? Ако, чандаш кардам? Чандаш кардам? 11 600. 11 600 сомониш кардиам, надосод, яъне. 11 600 ва надосод. 15 700 сомонӣ савдо шуда, дӯстон, муҳоҷир. Хош бобо, гови шумо ҳа? Гови шумо ҳа? Ман хелам гови шумо ҳа, бобо. Ой, гов чанд шуд? То 13200 сомонӣ кард. Буғуз нест. Буқаҷӯ шуд дига, то буқашон 13200 сомониш карданд дӯстон. Чанд шуди гов? 10000 буғуз қисир 3 моҳа 5 литр шир. Чандум зоиша ин ишкамшанги? Чорум. Чорум зоиш берасун. Тағои ғуноҷин чанд шуд? 30000? Ҳа, сетая. Ин якумаша? Бо ин ду тарам шарикоша? Короче, ҳар сеши 10000 сомонӣ кард. Сета ғуноҷин. Андар як дигар 30000 шон кардян надодян акун. Ҳар сеш 30000 сомонӣ кардян надодааст. Райн шумо якум чандаш кардан? 13500. Буқа мода қисир. Ғуноҷини қисир 13500 сомонӣ карсадан надосад. Ин шумо? На кадомаш ине шумо? Ё тамошобине? اینا رو از نرخ کرده آج بابا چندشو میگوی؟ این 20 گفت ساده بغوزه؟ از صاحبش 20000 میگفت خب بو سودا میشد کمتون. اینشو 15 میگم بو اینش هم سودا میشد کمتون. هرشم غنوجین با فکرم با قرفتگی نیستم. تلفنتون چنده؟ هم که زنگ زنه خریدارا برون. تلفن داره؟ رقمتون گوی هم کس خریدار برد که چرا از اینترنت زنگ تو میزنن میخرن شما. نداره تلفن دارم. رقمتون گوید آخی؟ 72 93 72 93 06. دوستان میتونه زنگ زنه، میتونه زنگ زنه. همین خیلی خنوجینه خوش رو خریداری کنه. همین اکوی خودم من زنده باشم. من گوی اوچه بچه بچهش موده های اکوی یا نر چند شد؟ 10,500 سومونی که اصلا گوی اوچه بچه رسم گوی محلی بود اصلا گوچه اکوی قصره بغوزه چند ماها چندش کر بوزو؟ 12,500. سیم زای که شیر چقدر؟ 5 لیتر شیر داشته تو ماهی 5 شما. این خیلی عیبش نیست. تلفنتون چنده؟ 754 68. میتونه دوستو زنگ زنید هم خیلی گاوی خوشرو را خریداری کنید. سیم زایش بوده. بچه سرگوت خبر است که دیگر جا لایک کردن امانه. کسی وای در کار داشته باشد گوزای افغانی Афғон پاکستانی. پاکستانی. تلفن چنده برای بوزه پاکستانی؟ 722 722 44 93 44 93. زنگ زد همه رقم کسی هم خیلی کسی هم خیلی خریدار باشه زنگ زد همه رقم واتساپ خط رسماشون میپرتون انتخاب میکنید. او همه رقم شتر ها شیرش ها نیست؟ شیر شتر هست نه؟ همه رقم لیتر چند سوم ده شیر شتر؟ این بعد تلفنی سر. تلفنی کسانی که شیر شتر در کار داشتن در همه رقم حاضر گفتگیم زنگ میزنید خریداری میکنید. این چندش کردن دوستو؟ 12,500 کردن دوستو. با قچر هستن تنگچرا بون ندوستو در دوستو 12,500 به زیبک بود اصلا؟ نداده است. 12,500 بود نداده است. 13,5 کردیم من نظرم. یو چه باطل چند کرده باشن؟ 14؟ و چه باطل 14,000 کردم سو. بزرگان گو مول نیست. خالی خی یه 70%. چند؟ 93 همین ها؟ 93,300 سودا شده. با کسی خریدار باشه دیگه تلفن چنده خریدارو سرعت 839 27 11 میتونه زنگ زنید. اگر همین برای شما پسند دارد خریداریش کنید دوستان. من оянда савдогари бозор ҳамин ду бача дия. Ҳозир боз бозор омусодия. Оянда дар ин бозоро мегаранд. Бо рӯзба чанд шуди гов? 14,000 сомонӣ. Буғуз қисир чанд моҳа? Маи 5 бля дӯсто. Ой. Маи 5 шуда сана. Тақрибан 6 та зоидагӣ ая? 3 та? 3 та зоидагӣ дӯсто. Бахшиш хато гуфтям. 3 та зоидагӣ. Телефон чанда? Нест? Чанд шуд? Кадоми? Чанд шуд? Гирифтета? Бо мефурӯшета? Ансо 12,000 сомон савдо шуда бо қашаван. 12,000. Шухора. Ина 11 вия номаълум? Вияш 92, 9200. Виям, виям шумо? Ви чанд каран? Су нарх кардагӣ нест ана. Бо хачи ба зеб нест, нархаш накард толиш. Ба фикрам харидори махсус дошта бошад дар кор. Ман касе хар мехардагӣ боше, нарай омода. Хари мода буда, су хари корӣ. И чанд сола? 3 сола буда дӯстон. 3 сола. Намегзад ки. تلفن چنده خرخرا باشم؟ من خودم خرخر دیا دستم خالی بوده همین خر گرم. انا بهترین دست این که سبک چنده اکا آقلم یگون گاو نمونده یک خر بدم دونم با یگون بعد دارم اکا به دل کشو این خر با گردونده بردن چی معنی داره؟ Рабрка. Ако дасту кушое? Дасту кушое, даст савдо мекунам. Ёли мумкин дасту пинҷош кунад, даст мумкин. Ако ма ҳамин хир мебирам, ҳамо об кушонад бас адам меҳробо. Бір як хоҷигӣ. Ҳамо хоро бас шан ҳамо меҳробо. Гирма. Ако як мода ё на? Ёша ё пира? 3 сол вақт хизмата. Ҳеҷ хар намегирад. Ча шумо гирифтор ҳастед? Ман гирифтам, дастам холӣ монда. Зиқ мешам, бо ба як гул дар оға. Бо ҳамин ҳамроҳ мегирам, рафтам, фаҳмам дар оға. 200 сомон. 200 сомон акан намегум. То ҳол як аз як сомаш мекардум. 200 гуфт шуда ин кас. 200 сомонаш кардам. Ҳеҷ не, як як совораш мешам. Совораш мешам, хар рафт бепул. Диланги ту чанда яко? Аке бо шумо дилту гӯяд фаҳма. 500 боло? 500 гумсолу мегиред то. 500. 500 хар нест, нар бошад. Бо ҳо. Чанд 10 хар. Хар пас. Ма ту гиё сас ма 10 та мегам, мегирам 10. Мегум сас ма 10 та мегирам. تا حاضر خدمت و کرک با خدمت میکنم. پول دو شاشلیک اکو گیره. بابا از من چی فلارم؟ این خرکشی نمیگم خربوز 400 یاش حالی یک گل خر تو میزه. همین 300 متر تا 400 با خدا همین خریدار همین است. این راست میگی یک کنیسترش بس اون 400 نه ما خودم گرفتیم بگذار کن. یک گزی اونا بچه سورشه. ما زورن. به بچه 400 سومون را برکت. روز شده. من 400 سودا شد ماشاءالله. شیرمحمد دیر اومده خر سودا کردن 400 سومون. یک کار نه یک کارش میکرد دیگه. 27 32 33 در 400 سوم دو کیلو گوش میشه با خدمت میکن. من دوستان خر سودا شده 400 خریدارا باشه، خصوصا مردمی استرافشان شهرستان خر میخردگی باشه در اون طرفا گم شده دیگه. در جای ما خرای خیتایی اومده. 3 ساله هست، 3 ساله بیکار شدیم. 727 32 33 من دوستان سودا شد. 200 دوستا شرم نداره در این بازار خرم سودا میشه. خراتون بیارید سودا کنید در بازار. این به утилизация техосмотр вообще در کار نیست دوستا. همین یک کل جمعش میتید مس میشد دیگه کارتون کرده میگیره. 9600 به ندادم دوستا. خنوجین چورنی پیاستر دوستا تازه. نرخ ندادگی دوستا. تلفن چنده ایگو خریدار برو؟ 747 47 70. یه وقتا من ماشین داشتم رقمش 47 70 بود. چند سو داشته؟ 13300 دوستا جان دوستا من. اونوجین قصر 13300 سوم. چند شده زدی اونوجی؟ 8500 کردن دوستا دوستا من. 8500 سوم. پوله حاجبا کدوم سودا کردن خدا خواه؟ ده اونجا. ده اونجا. اینا هرش موده؟ چند شدن؟ اندر یک دیگر؟ 200 کم 16 هزار شد. تا غنوجین شما 200 کم 16 هزار شد. سه شد. این چند شده کو؟ 7600 سومونی. من بنوجینی کله سفید. چند شد خناجین؟ 89 ندادیم سحری. 8900 سحر ندادین. حاضر چند برو ما؟ چندش کردن ندادن تو؟ 85 کردم. 85 به ندادین. بوسی هم که ندادین. 85 نه 89 به ندادم. در تاریکی 89 به ندادین. روز شده 85 کردن. نمیگیری نمیگیری. این گوساله چند شدن نکو؟ مادر چندش کردن؟ 400. 4100. اینو چی؟ 3300. 3300. 3300. مادر این هم؟ اینا گوه محلی دوستو. 3300. اینو چند کردن؟ 100 کم 4000. 100 کم 4000. من دوستو 100 کم 4000. بلاسنشکا. اینم مودا. چند شدی؟ 6100 سومونی. زودش با فکرم نغزه. 61 کردیم بو اوز بو سودا. 200 ده. 200 ده. 6100. 61. به فکرم زودش خوب باشه. قیمتش کردم. گزیتون؟ 5350 سومونی. مودا چه؟ زنده باشه دکو. این قشقاری حصاری چند شد؟ 3800 سومونی. سومونی قشقاری حصاری. چند بود؟ چند؟ زودتای نغز اینا؟ 3800. و چند شد حضرت؟ 2500. مودن نه؟ 2500 سومونی. ویش چند کرد؟ 2850 سومون. نرخ نوایی گوسفندها. بچه با اینا چند شدن؟ هر سش 78 7800 در دیگر سومون. 3 تا 7800. السلام علیکم. این چند شدین؟ مودن نره 3100 کسره؟ بره 3100 سومونیش کردن. تقای بزغالا چند شدن؟ اینا 600 سومونی. یا نر موده یا اوچه بچن چیده اینا؟ تکن تکن هر دوشان؟ آلمانی. بیشوره آلمانی. سرش بتون گرم شده برای بزرگم غلط شد. 600 سومونی. اینا شما سودا کرده؟ چندشو کرده؟ چندشو؟ 600 سومون همین ساولوق تو. ندادن ها؟ نه میگو خوش کرد. نه بار سیام شو کنه اینم شده. 1600 ها؟ رنگ اون براچه براچه کشن. نه. وی چند کار حضرت؟ 3100. 3100 сомонӣ кардем дӯстон. Чашми кардем. Кадом чашм кардем? Мекшим хурда. Шер Муҳаммад. Давай бегузрунем. Шер Муҳаммад чанд шуд? Бар бераҳмаш. Бераҳмаш гуфтам ку хояш 3850 сомонӣ кардем дӯстон. Ин чандия? Чанд сола ҳай? Яко шашка ман чанд сола? Шашак. 3 сола. 3 сола. Чанд сола? 3 сола. Ако чанд савдо шуд? 8700 сомонӣ савдо шуд. Эй, обязательно. Не ин кас ва қадчу баланда bir хотир кан хел карандар ку. Тамом. Замнур. Кадом ин чанд каранам ина? 24 2400 дӯстон. Съемка гирифтем. Баракилла. 2500 кардем. Иш 1500 дӯстон. Чаплаш кардам бартуна. Едума 6.5. 1650 модаи нара чиза? 1650 сомон. Ино ро чанд кардам? Ва 2000 ина 1550. Андар дигар ҳамаш чанд? Ин кас надоде. 4 то. Чанд шуд? 2650 сомон. 2650 сомон. Ино ро андар якдигар чанд карам? Андар якдигар 11200. 11200 кардем надода. Бо як тағли се хушқор мана. Ҳозир сорина. Савдо карзодия? Ҳозир не. Сен як шума савдо дорам. Аз саҳаре ки чанд боре инаш чанд кардам? 31. 31 як гӯсфандам те 32. 3000 мусиёш мете. Ако 3000 мусиёш бура. Шумо розӣ ако? Сар додимаш. Як ой модер наметета. Ин пеш инҷа дар назар доред, на? Чанд шуд ин нараи мода? Чандаш кардам? 3100 сомонӣ кардам. Сира? Медида мехарид. Ҳамаи нара? Ҳамаи нар дӯстон. Панҷта? Ино андар якдигар савдо шуд ё ки 2650 сомонӣ ҳамаша савдо кардем надостод алейкум дӯстон. Бо харидоро бошед агар бибинед агар маъқул бошам барои шумо рақами телефоншо мегӯм занг мезанед дӯстон. Чанд телефон? 858 69 34 92 хати метавонед дӯстон занг занед харидорӣ кунед. Ҳамаш дору поруч кардагӣ. Ман серам ҷан ҷудо ба зеб тофта чӯпун бача. Чандиш на ин солхо? 2500. 2,5 ҳазоришон кардам андар як панҷта, ин панҷта. Телефон чанда ё харидор через телефон буро? Харидор будааст дар наздишон, аммо рақами телефон нагирифтем. 4 ҳазорӣ ҳама буғуз аяна, 10 таш зоидагӣ буда, 10 та дигаш нозоида. Дӯсто, 4 ҳазоришон гуфтем, барачошо бинед. Ино ҳамаш зотошон зоти хуб. 93 чанд бор рақами телефон? 330 66 30. Дӯстон, метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Мана, хоҳед ки пултон яки якбора зиёд шавад, метавонед ҳамин гуна солуқҳоро хариду буғуз ҳамаш мезод, мебинед ки пулотон як баробар зиёд шудааст. То охири сола, дӯстон, ҳамаш як дуруш. Барачо танҳо фурӯхта мешавад, хаб бочошона. Инаш 23,5, дуташ 53. 23,5, дуташ 53, андар якдигара 5300. Дунбои заминрӯв мегӯд, ҳаминоро гуд, а? Телефон чанда харидоро? 631 83 31. Метавонед дар ҳамин рақам занг занед, чӣ қадаре ки дар кор бошад, барои шумо хоҳ аз нараш бошад, хоҳ аз модаш ёфта метиҳам. Ин бузои не шумо ҳам ба зебо? Бузои Покистон. Мана, сар як реклама кардем, мана бо будааст ҳаминҷо. Пасяни дутӣ мезода? Дутӣ, сетӣ, худаш ёр сегона. Худаш аз сегона шудагӣ будааст, ҳозир дугона зоидааст. Якум зоиша дута зоид бо такрафтига 1 литр бо шир дорад. Бо 1 литр шир дошта. Рақами телефон ҳамон рақам, ҳамин ҳозиранги рақам. Ин буд, дӯсто, барои шумо аз нарх навои молбозори Нуроншоҳ дидан кардем. Видео ба шумо писанд ояд, ҳатман фикру андешаи хуби худро дар зери комментария мегузоред. Дӯсто, ҳамоам бозорро ба охир расондем. Мамаҷон, тинҷе, хубе? Ҳоли савол дорам. Банди ман мақсад мегум ба холисан лилло. Не, шумо.